энергия дар организм ҳангоми ҳаракат ба вуқӯъ меояд. инсонро табиат барои фаъолияти ҷисмонӣ офаридааст, ки ба он ҳамаи узвҳо ва система бо якдигар мутобиқ карда шудаанд. зиёда аз ними вазни танро дастгоҳи ҳаракат ташкил медиҳад. скелет ва мушакҳо, қалб ва хунгардӣ, системаи нафаскашӣ ва асаб, системаи ҳозима ва ғадудҳои тарашшуҳи дохила, ҳамаи ин тарзе сохта шудааст, ки фаъолияти мунтазами мушакҳоро ба амал меоваранд. аммо таҳлилҳо нишон медиҳад, ки дар натиҷаи камфаъоливу камҳаракатии одамон солҳои охир гирифторшавӣ ба бемориҳои банду буғумҳо ва сутунмуҳра миёни ҷомеа меафзояд. дар чунин шароит дарёфти роҳи дурусти муолиҷа хеле муҳим гардидааст. барои раҳоӣ аз ҳама гуна дарду иллатҳои марбут ба сутунмуҳра ва дигар банду бофтаҳои бадан ба табибони маркази табобатии шоҳёр, ки дар ин роҳ таҷрибаи бой доранду натиҷаҳои назаррас, муроҷиат намоед. пайдошавии бемориҳои сутунмуҳра аз чӣ аст? асос саршавии бемориҳои сутунмуҳра ин бошад, аз бесифатии устуғон мебошад. ҳангоме ки мо ғизоҳои химиявӣ истифода мебарем, ғизоҳои химиявӣ пӯсти баданро мустаҳкам мегардонад ва устуғони инсонро бесифат. вақте ки мо ғизоҳои химиявӣ истифода мебарем, устуғони одам рафта рафта сифаташро гум мекунад ва мо дар як ҳолат мешинем ё ки машғул ба корҳои вазбин мешавем. дар ин ҳолат метавонад ки сутунмуҳраи одам зарар бинад. ба маълумоти шумо мехоҳам расонам, ки чӣ тавр мо бояд худро солим нигаҳ дорем. мо бояд аз ғизоҳои сервитамин истифода барем ва машғул ба машқҳои сабук шавем, ки дар оянда саломатии худамонро нигаҳ дорем. саломатии инсон вобастагӣ ба сутунмуҳра дорад. аз мӯҳи сар баромадан то нохуни по, ғизохӯрии ҳамаи узвҳо, ин яъне вобаста ба сутунмуҳра мебошад. табибони дармонгоҳи мазкур дар ҷодаи устухондармонӣ аз усулҳои тибби халқӣ, ки асосгузори он олими барҷастаи тиб абуалӣ ибни сино мебошад, васеъ истифода менамоянд. яъне маҳсдармонӣ, маҳси мануалӣ ва нуқтавӣ, ҷобаҷо намудани устухону бофтаҳои бадан бо таъсири панҷа, гиёҳдармонӣ ва банкадармониву барқдармонӣ, ки ин усулҳои табобатро барои шифои комил ёфтани беморон онҳо натиҷабахш арзёбӣ менамоянд. бемориҳои сутунмуҳра чанд намуд мешавад: протрозия, грижа, остеофит, остеохондроз. ин гуна бемориҳо дар ҷомеа бисёр ҳастанд. саршавии ҳамаи ин бемориҳо аз ғизоҳои химиявӣ ва машғул нашидан ба машқи сабук. ба ҳамин хотир мо ҳар саҳарӣ бояд ба машқи сабук машғул бошем, ки ба ин гуна бемориҳо дучор нашавем. бисёртар ба мо муроҷиат мекунанд ҳар гуна намуди бемориҳои сутунмуҳра ва мо аз рӯи ташхис карда муайян мекунем, ки зарарашон дар чӣ ҳаст ва ба усули кории худ. усули кории мо ин бошад, бо усули панҷа ҳаст ва маҳси нуқтавӣ ва маҳси мануалӣ. мо мебинем, ки дар асос шахсият ба чӣ бемор гирифтор аст ва кадом ҳолат чӣ зарарҳо ҳаст ва аз рӯи ташхис ба он шахсият табобати худро мерасонем. организми инсон дар баробари сарф кардани энергия дар ҳолатҳои гуногун онро аз нав пур мекунад, дар ҳоле ки агар худи шахс бештар фаъолият намуда талош кунад, ки ғизоҳои баландсифатро истифода намояд. дар чунин ҳолат энергияи сарфшуда барқарор мегардад. дар акси ҳол раванди мубодила дарҳол суст шуда энергия ҷамъ намешавад. инчунин ташаккулёбии организм рушд намеёбад. ба гуфти табибон, сутунмуҳраи гардан дар натиҷаи бори вазнин бардоштан, ҳаракатҳои нодуруст намудан иллат пайдо менамояд ва боиси гирифтор шудани шахс ба дарди шадид, сӯзишҳои беқарор, махсусан дар шабонгаҳ мегардад. дар инсон вақте ки чураи миён ба амал меояд, дар инсон ҳамин гуна дардҳо пайдо мешаванд: шохшавии миён ва сӯзиши қӯймучҳо. дар ин ҳолат инсон бояд сари вақт ба устуғондармон муроҷиат намояд, то устуғондармон раҳи ин
чураро кушода кунад ва чура ба раҳи худаш хамида раваду инсон саломатии худашро барқарор кунад. вақте ки инсон аҳамият надиҳад, рафта рафта оби дист ки мебарояд, устуғон мешинад ва хориҷшавӣ ба амал меояд ва метавонад ки дар ин ҳолат остеофит ба амал ояд. вақте ки остеофит кишид, дар ин ҳолат коксартроз ва артрози зонуҳо метавонад ки пайдо шавад. коксартроз яъне хурдашавии устуғони кос ва ҳатман зарари худашро ба артрози зонуҳо мерасонад. вақте ки гардиши хун суст мешавад дар бадан, рафта рафта мушакҳо ҳам хароб шуда заиф мешаванд ва инсон метавонад ки ба коксартроз ва артрози зонуҳо расад. касоне ки ба дарди миён гирифторанд, ташхиси рентгенӣ тасдиқ мекунад ки сабабҳояш остеохондроз ҳаст ё не. чунин шахсон бояд шартҳои зеринро риоя намоянд. аз корҳои вазнин, борбардорӣ, кори ҷисмонии вазнин даст кашанд. то ҳадди имкон кӯшиш кунанд ки дар ҳавои сард камтар истанд, аз шамолхӯрӣ эмин бошанд ва аз ҳама муҳим сари вақт ба устухондармон муроҷиат намоянд. стунмуҳра гуфтан ин яъне стумби инсон. ғизохӯрии тамоми узви баданро стунмуҳра нигоҳ медорад. ҳангоме ки стунмуҳра осеб мебинад, узвҳое ки аз ҳамон стунмуҳра ғизо мехӯранд, ба он узвҳо ҳам зарари худашро мерасонад ва ба торҳои асаб. пайдошавии ин беморӣ аз ғизоҳои химиявӣ мебошад. ҳангоме ки мо ғизоҳои химиявиро истифода мебарем, устуғонҳо рафта рафта заиф мешаванд. стунмуҳра ин такягоҳи инсон мебошад. ҳангоми якҷо шиштан, оиди кор, ҳангоми кор кардан, мо намедонем ки устуғонҳоямон бесифат шудагӣ, кори вазбин мекунем, ҳама мушкилӣ дар стунмуҳра меояд. ба ҳамин хотир рафта рафта устуғонҳо вақте ки сифат надоранд, дискҳо мешинанд. бисёре аз касбҳои имрӯза дар ҳолати беҳаракатӣ ва бо сарфи ками қувваи ҷисмонӣ ҳастанд. дар муддати рӯз мо аз як курсӣ ба курсии дигар менишинем, вале ин тарзи зиндагӣ ба мушакҳоямон имконият медиҳад ки онҳо муддати дароз беҳаракат монда суст шаванд. дар чунин ҳолат рӯҳу асаб муддати дароз фишор мебинанд. барои аз чунин мушкилӣ баромадан моро зарур аст ки бештар ҳаракат кунему ба машқҳои ҷисмонӣ машғул шавем. махсусан агар шахс машқҳои ҷисмониро дар табиат анҷом диҳад, таъсири мусбати он ба организм зиёдтар мерасад. дар ҳолате ки шахсият табобат мегирад, бояд ба машқи сабук то он замоне ки ҳаст бояд машғул бошад ки дар оянда боз ба ҳамин гуна беморӣ гирифтор нашавад. мо дар раванди кор бо усули маҳси нуқтавӣ ва маҳси мануалӣ истифода мебарем. ин тарзи кории мо хубиш дар он аст ки ба шахсият зарар намерасонад. бемороне ки ба мо муроҷиат мекунанд грижа дист, остеофит, остеохондроз ва качшавии стунмуҳра, муолиҷаи худамонро мекунем. чанд вақт ба ҳамин касал гирифтор шуда будам ва вақте ки кушодшавии табобатхонаро фаҳмидам, омадам. аз рӯзҳои аввал ба ман бо чеҳраи кушод маро пешвоз гирифтанд. ман миннатдорам. хеле худамро сабук ҳис мекунам, махсусан аз диловарҷон ки ба ман дасти мададашро расонд. ман миннатдорам ва мехоҳам ки доимо саломат бошам, доимо дасташон дард набинам ва доимо бо обу рӯ бошам. олимони соҳаи тиб таъкид мекунанд ки инсон метавонад аз лаҳзаҳои таваллуд шуданаш 100 сол бидуни беморӣ зиндагӣ намояд. агар инсон ҳанӯз аз даврони ба дунё омаданаш дар худ ба тарзи ҳаёти солим зиндагӣ намуданро ҷой дода, ба қонунҳои табиат ва инсоният риоя намояд. аз ин рӯ метавон гуфт ки яке аз роҳҳои асосии дучор нашудан ба бемориҳо риояи тарзи ҳаёти солим ва гӯш додан ба маслиҳати табибону аз рӯи он амал намудан аст. доимо солим ва тандуруст бошед.